салом духтаро, рӯзатон бахайр бошад. имрӯз боз сафар дорем. духтаро, имрӯз мо парки айнӣ омадем ҳамроҳи апам, хоҳарам ва ҷиянон. Хамакаса имрӯз хостем ки як парк тамошо биёем. аллакай мо расидем. хоҳарам кати такси омадан ваё кӯдакора гирифтан таксида ваё 6 омадан ва мо кати апам ду каса 26 кати омадем боғи айнӣ Садриддин айнӣ. бинен чӣ хел ёлкаи калон дар инҷа соз кардиан ва хостам ки ба шумоам бошад. ҳар як ҷояша нишон диҳам, шумоям тамошо кунед. мисли ман бурен дар ғарибӣ буден, ҳар як чия интизор буден ва ҳоло бошад манам мехел кам сёёмка мекунам ки шумоам тамошо кунед. духтаро, оз инҷа билет мегирем. калоно 2 сомон будай, кӯдако 1 сомонӣ. вайҳо пеш ай мо расидан ва дар омадагиян ҳозир. мо вайро кофтестем. боға бинед чӣ хел боғи зебо, боғи фасон. ҳама ҷо фасонӣ, аҷоибот хушрӯ кардиан. ростӣ вақте ки нав кушодагӣ будан, ҳамон вақт мо пеш ай рафтанамон омадагӣ будем. ҳамин боғ тамошо кӯдакоро оварда будем. ҳамин пешопеши наврӯзӣ буд. куртои чакан пӯшондан, дута духтарчаам буд, инчен майдаҳак буданд. беҳад хушрӯ буд. кӯдакои ҷои вай бурдем, динозаврош бурдем. он тарафта бо ҷои динозавр дорад. ҳама чизи динозавра хаёл мекунӣ ки ҳозир зинда мешаванд. аҷоиб зебо кардагӣ буданд. ҳама чизш бо бепул буд ҳамон вақт. хаям ягомчида шинондем, бо хай тамошо кардем. наврӯз буд, чӣ хел ҳама ҷо консерт буд. зур будак. ина духтаро инҷа бинен Точикистон ба пеш навистагӣ. ҳама вақт Точикистон ба пеш бошед. ҳама вақт пешравиҳо кунед. муҳтоҷи ягон кас нашавед. духтаро, фақат хоси дили худатон накунед. ба ҳаматон раҳмат мегӯм духтаро ки мо 2000 шудем. ҳамаш ба дастгирии шумо, ҳамаш ба ёрдами шумо. ана Садриддин айнӣ ҳайкалаша сохтиян. аҷоиб ҳама зебо кардагиян. ба ҳамат миннатдории худама баён мекунам. духтаро, ман дар муддати ҳамин як моҳ ман аллакай 2000 дар Россия будем. 900 чанд одам будем, 940 одам дурӯғ нагӯям. агар вақте ки ман Тоҷикистон омадам, ҳамин муддати кӯтоҳда аллакай мо 2000 шудем ва хеле пешравиҳо шуда. ҳам соатҳои ман сразу пур шудан, аку пур будану ман аҳамият намедодам каналамда. соатҳомо пур шуд, боз монетизатсиям хуш шуд. хай короче ҳамаи ҳамин чизҳоя ба ёрдами шумо ва ба хости худованд ҳамино пешравӣ шуду сабаб шуд ки ҳамин рӯзо насиби ман шудак. ба ҳаматон раҳмат мегӯм духтаро. боз як хабари ҳамин зиқоварӣ ки кай вақте ки мо паркҳо равем, паркҳо маҳкам мешаванд. духтаро, омадем парк маҳкам, ҷое ки ҳамин кӯдако бозӣ мекунанд, ҷои динозавро маҳкам. намедонам чӣ ба ҳол инҷа мепурсем ки барои чӣ паркҳоя маҳкам кардагиянд. кӯдакои қадар мехостанд ки дароянд ҳамин пеши динозавро тамошо кунанд, бо паркҳошда шинонем. хай хулас ҳамин хел духтаро, насиби мо парк гаштан набудай. хай камтар боғ мегардем, да у тарафаш бо карусело ҳастай ва ба кӯдакода мешинонему, камтар мехел сайру гашт мекунем. баъд меравем хона. офтобака бинен духтаро, неким ҳаво хунуку офтобак, неким барфҳои парк об нашудай, барфҳои ҷои мо ҳамаш об шудагиай. ин тараф бо камтар фарқият дорад, барои ҳамин хунук барфҳо об нашудай. унҷа пурсидем ки сабабаша барои чӣ парка маҳкам кардиянд. аз сабаби ки одам кам будагиш парка маҳкам кардиянд. ино ай барвақтӣ маҳкам мекардиянд. айни баҳор, айни наврӯз бо кушода мекардиянд. даву тараф бо ҳамин якчанд карусел соз кардагиянд. озӣ бошад кати ҳамин кӯдако инҷо камакак сурат мегирану меравем ҳамҷода кӯдакоя мешинонем. хунук нашуда камтар тамошо мекунем, баъд бо мерем хона. баъд ягон вақт насиб бошад парки вай рафтанем бо.
тарафи саховат ҳастку, парки саховат анам ҷараҳ ки авая бихоҳем ки як бор фаҳмем ки ҳамонҷаям кушода бошад, ки саргардон нашавем. Парку зоопарк рафтем, зоопаркаш кор мекарду, паркаш кор намекард. Инҷа омадем ҳамин хел. Духтаро да анамин лодка мехостам ки шинам як бор, ҳози акнун бошад анамин лодка мешинем. духтаро якум бор да ҳамин лодка шиштам. Акон қадар натарсидаму ҳамин вақте ки боло мешуд як дилам ваҳм меомад тамом. Ин духтара бинен вапше наметарсад. Нотарсои ин духтара бинен хай. Дар он тараф чанд намуд бо карусело буд. Ҳамаш да кӯдакоя дубори себори шинондем. Ҳамин лодкаш 5 сомон буд, 3 сомонӣ да шинондак буд, дигар ҳамаш 2 сомонӣ буд. Кӯдакоя шинондем. Акнун кӯдако ки буданд барои ҳамин сёмка накардам. Ози бошад хона рафтестем, аллакай берун торик шуда. Даже бинен лампочкаоша гирён намекунанд ки штоби одамоҳ ба ҳазур хонаомон равем. Аз ҳаматон миннатдор ҳастам духтаро. Раҳмат барои дастгириятон. Дастгириро фаромӯш накунед. Иншалло ки Россия ки рафтам ҳаматонро дастгирӣ мекунам. Раҳмат ба духтарое ки беҳад активнак ё дар канали ман чақонӣ мекунад. Ман ҳар яки шуморо ба назар гирифта дар сообществои худ мемонам. Ба ҳаматон раҳмат мегӯм. Ба ҳамин влогамро ба охир мерасонам. Ба шумо тамошои хушро хоҳонам. хайр духтаро, дар амони худо бошед. Худо нигаҳбонатон то влогҳои оянда. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه باليتامى دفا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوا